ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. дар ҷа бошед ҳами чикри сеҳалфураи тоҷикистон мода овардам, дударам омадагӣ буд, шаб буд овардам, баъдам шавида ҳамаша гирифтам, хештум тоза кардам, сеҳалфа камтар онам нукакҳои баргош ва ишта буд бигем безеб тоза кардам. саҳар насиб иншоалло хӯрокша тайёр мекунем. дар ҷа боша хӯраи зардолу гуфтам рой кунем. хай кулча овардам, бо барои Муҳаммадали бос ҳамаша чизо рой кардаян, хоҳарам рой карда буд. ҳама чизоро гирифтам падаркошона. сеҳалфуро насиб иншоалло саҳар ин уже саҳар шидиҷада бози резашон мекунаму хӯрока тайёр мекунем. хӯроки сеҳалфда биринҷ, об, намак, ҳами сеҳалф меравад, дигар ягон чи. баъде ки хӯрок тайёр шуд, баъд чакаш мекунем. хӯроки баҳорӣ беҳад хӯроки бамазза. Ман сеҳалфа дӯст медорам, дигарро намедонам. ҳар сол не ки меёран ай тоҷикистон мода додарам меояд ё ки касе ки биёяд хай мегем ки биёр меёрам она чикрию сеҳалф ҳам хеле чизо ғура. баъдан ина резашон кардам, инам қашидан тамошобинони азиз. як табақ шидак бози вай мекунам. биринҷа мондагим ина биринҷу шидестаем. намакша кардам, сеҳалфора меамонем дар дурушу. камтар буҷуша бипаза, баъдан табақда мекашем. дӯстони азиз, хӯроки беҳад бамаззаи хӯроки баҳорона. бовар кунед чанд сол шуд тоҷикистон рафтагӣ нестам, лекин хӯроки баҳоронаро фақат ҳар сол мехӯрем. мебиёранд сеҳалфу вай. ина нигоҳ кунед вайш чӣ хешид, биринҷо розовӣ шудан, фиолетови то есть. хушрак шудан, кафакоша гирифта будам биринҷа, бо вай каф пайдо кард. чанд қабуд влог намепартофтум. дар рамазонам ха бисёр видео сёнка кардагӣ будам, ҳамаша удалит кардам. ҳам телефонам пур шуд, бовар кунед ҳамаш рӯи телефон ҳами суратҳои Муҳаммад видео мекунам, омада пур шудаги. баъд чизои хӯрокҳои тайёр кардагӣ ман видеоша ҳамаша удалит кардам. ай рамазон, ай ид бисёр видео кардагӣ будам. удалит шуд, памяти пур шудак. сеҳалф инам хешед. ҳалошда просто вай нашаста. камтара ханакша инаҷа чакаи об кардагӣ мемонам дурушда. боз тушишда намонам вай накунам. хеле безеб мешаку. ина духтаро чакашам рехтам. инам хешед. рози аралаш мекунем ша. ин видеое ки дар вай карда будем дар рамазон, видеои рамазони инами духтаро қуртов кардагӣ будем. намедонам чорум панҷум рӯзи рамазон буд ба фикрам. ҳамин камтар ягон видеое ки мондагӣ буд ман дар иҷа мондум. бо як рӯз дигар шинам иам видеои ба яй бигем ай рамазонай манту кардагӣ будем як рӯз дигар. ош мантун хеле бо орзуқ. ай манту бигем хамир зиёдӣ кардам, хеле варақӣ карда орзуқи варақиш кардем. Молодец, Петя. Инҷа боша Аниса Муҳаммадҷони молодец. ман. Молодец. Аниса молодец. Аниса молодец. Бобу какани. Я бур мекунем. Ачуни ма. Муҳаммада молодец, а? О, Муҳаммада молодец. Холаша ки холаи кира миҷгонара. Холаи миҷгонаша ки молодец. Молодец ана. Холаша молодец. Ҳама молодец, а? дар ҷа боша дӯстони азиз, сурати Муҳаммада мондум ай чормоҳагиша. ами влогомда мондаистам суратҳои чормоҳагию панҷмоҳагию шашмоҳаги ай ҳама ҳар моҳ ҳамихел сурат гирифта видео мекунам ша. дар шорс мондагиам. каседа ки мефура будра шорса тамошошон куна. бигем ай нолмоҳагиш мондагиам видео суратоша. даромада тамошо кунед. Муҳаммадҷон рози 25-да вай мешава. 10 моҳа меша насиб иншоалло, худо ба шукр. дар ҷа боша влог имрӯзаро дар охир мерасонем. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. ҳамагитона худованд нигаҳбон боша. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда.